имрӯз дар шаҳри Душанбе бахшида ба оғози мавсими даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи даъватшаванда баргузор шуд. дар ҳамоиш ҷавонони солҳои таваллуди 1998-2007 ноҳияҳои Исмоили Сомонӣ, Шоҳ Мансур, Сино ва Фирдавсӣ, масъулини сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кормандони масъули Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурӣ ва волидайни даъватшудагон иштирок намуданд. дар ин маъракаи муҳим эҳсос гардид, ки ҳам ҷомеа ва ҳам ҷавонон аз худ ташаббуси волои ватандӯстиву меҳанпарастӣ нишон дода, бори дигар садоқати худро ба сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишон доданд. Ман мехоҳам, ки ватани худ, модари худ ва Тоҷикистони азизамро ҳифз намоям. Миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоям. Хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ин худ як шараф аст ва ба Тоҷикистони азизи худ содиқона бо шарафона хизмат менамоям. дар ҳамоиш ба волидайни ҷавононе, ки бо амри дил барои адои қарзи фарзандӣ дар назди давлату миллат ва ҳифзи марзу буми меҳан омодаи хизмат гардиданд, миннатдорӣ баён гардид. иброз гардид, ки хизмат ба ватан модар қарзи фарзандии ҳар як ҷавонмард ба ҳисоб меравад. фарзанди ман бо сари баланд хизмати модар ватана ба иҷро мекунад, фахр мекунем. ҳамасола ҳукумати кишвар бобати фароҳам овардани шароити созгор барои сарбозону афсарон тадбирҳои мақсаднок меандешад. имрӯзҳо бо саъю талошҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фаъолияти рӯзмарраи хизматчиён дар қисмҳои ҳарбӣ шароити зарурии маишию моддӣ муҳайё карда шудааст. ҳар як ҷавон бояд аз ин мактаби мардонавӣ аз гузарад бо ин гуна шароит, ин гуна тантанавор пешвоз гирифта ва ба қисмҳои ҳарбӣ ҳамон гусел мекунанд барои марзу буми ватан, барои модар ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамроҳ шавем. дар кулли воҳидҳои низомӣ имрӯз афсарони касбии ботаҷриба барои баланд бардоштани малакаи ҳарбию ҷисмонии ҷавонон, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва садоқат ба марзу бум фаъолияти босамар менамоянд. ҷавонони пойтахт бо як рӯҳбаландии хос боиси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз давлату соҳибистиқлолӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон пайвастанд ва мо масъулин баҳри иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар хусуси даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, ҳамзамон иҷрои қарори дахалдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар самти даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ тамоми тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодем ва итминони комил дорем, ки бо як рӯҳияи хос, бо рӯҳияи ватандӯстона, бо рӯҳияи ифтихор аз давлату соҳибистиқлолӣ дар сатҳи баланд ба итмом мерасад. дар ҳамоиш гуфта шуд, ки ҷавононе, ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмати ихтиёриро интихоб намуданд, аз имтиёзҳои ҳукумати мамлакат аз ҷумла гирифтани шаҳодатномаи ронандагӣ бархурдор мегарданд. фарзандони мон дар ин Тоҷикистони ободу зебо хизмати ватан модарро адо мекунанд. боварӣ дорам, ки фарзанди ман ин мактаби мардонагӣ, ин мактаби шуҷоатро бо сари баланд адо мекунад. солҳои охир шумораи ҷавонписароне, ки ба таври ихтиёрӣ ба сафи артиши миллӣ мераванд, зиёд шуда, шаҳрвандон баъди гирифтани аввалин даъватнома ба комиссияҳои даъватӣ ҳозир мешаванд.